ба худо акаку амёз меган акаҷон додарҷон одамои бегунаро ба номи аллоҳ қасам бегуна якхефаро ями ҷон таботи любой кора кунӣ ба худо қасам бегуна о меган рафиқи имрӯз касе марҳами асрори касе нест ба аллоҳ қасам мо таҷриба кардем касе ёри касе нест ами агар ҷон та дар ҷониш монӣ ами дағалам шава мегума ки агар ами кун та бидронику хуни бегуна ӯ қаакаи ба мерия бегунара мегӯ ами фарзанди падари худа ака бугӯ ба худо вақте да пастӣ мезани фарзанди падарехша да пастӣ хиёл мекуна вақте ки баланд мебурои мегаи ҷону фидо додарҷон айда баланд бура ки баландиёту да мезеба ҷону фидои фарзандои падар ака и акагӯё дигар дар руғай